бо ҳамиҷа хуи манаме бара мегане ҳамаш дуруғай бара султон айса неохи чихе дуруғай дидам ҳамаша неки намефура дига хиёната бинаму хима ҳоли зан нагирифта дидам хиёнати духтара иденю да дунёи дурӯзада медони ки иденю ҳамаш фанду фуребай неки ма тура ба худу дӯст медоштум реални ту нафаҳмидӣ ма рафти ай пишти мошин медони турада и дунё дига нестай худ ту барои ки ай худо бояд кунӣ зораки бибахшата бини рӯи ҷанната неки ту да ина мегапои ма ҳозина мекунад мани барое ки ту уже духтари беманӣ шидагӣ мебурӯи берун мешини қатиш чи хеле мефурад духи ҳамаш даказата бу тура чи доказат кунам барои шумо духтарои асри 21 фақат мефура мошин дошта бошӣ дига охи дига ҷота нигоҳ намекуна сару формаи тенҷ дошта бошӣ мошини ренҷ дошта бошӣ тура барад ҳар рӯз тамошо бикунад охи мекунай ҳами дунё тура охи рӯзи медонам неки тура ба худо ма чӣ гуфтам фақат да ёд биёр ма тура фақат гуфтам бику сатр гуфтам бихонам мустана буро ай раҳи худо неки ту медони ҳози кори кадестагита медони ки ту оворуи аката неки хонагиётон наябур фикр кун ту охие духта медонам ту меша қатъияташ хушбахт неки ту ояндата фикр кун назди худо мера чӣ ҷавоб метӣ ин ҳами кору да неки ма дилам месӯза ба худо барот неки ту медони дунё дурӯза ҳаёхи ин ҳами ҷамъат тура дӯст доштам ай дӯст доштагим пушаймон шидам охи э худо чӣ ба пеши ма омади дилта додӣ гуфти ма падарка бигириш чӣ хеле метонам мекунам диспоз ва султон нафаҳмед ин ҳами дарда медонам охи ҷон ин ҳами ҷаҷони ма бо гиря дора ин ҳами ба худо ягон гапам нестай аз ёд барои ту ма мегӯям ту хиёнаткорӣ охи то ин ҳами гапҳои мара ёдида биёр вақте мемонӣ то қам мешавӣ да маззор меги гиҷо шидаму султони содам охи ин ҳами ҷабо ин ҳами гап да бораи ту илтимос бира бо нақл кун ёбри ту тенҷа ёбри тура медонам салонуш салони ренҷа мешини қатиш мекунӣ фоткаҳотон тенҷа ай ма ялайк охи да гапҳои шумо дига чӣ бигӯм то охи ай ҳами дунё ма рӯзи духтар охи ту духтари тенҷ будӣ охи медонам ту хушрӯгӣ да гап нест охи неки охи ту ябор дили мара нигоҳ кун чӣ дар кор охи сару формаву мошин охи духиву ин ҳами ҳамаш ба худо дуруғай у дунё да ҷои мо холӣ боша медонӣ е духтару ту ай ин ҳамира бигар ба худо ма хирсанд мешам агар ту бихоҳӣ хирсанди ма медонам дига намехоҳӣ ягон чи ай ма медонам ту ай ма намедонӣ чӣ хекани хута неки ма дига намехоҳам қатъин бошӣ барое ки ту охи я дурӯғгӯи ҳаромӣ медонам ки ту мара медонам охи бас